низом Мирзозода раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмонии Тоҷикистон натиҷаи санҷиши биноҳоро мусбат арзёбӣ карда гуфт. Биноҳои навбунёд дар Душанбе, Хуҷанд ва Бухтар мустаҳкам ва ба зилзила тобоваранд. Моҳи феврали соли равон баъди заминларзаи шадид дар Туркия ва Сурия, Кумитаи меъморӣ ва сохтмонии Тоҷикистон бо таъсиси як комиссияи вижа тасмим гирифта буд ба зилзилаи тобовари бино ва иншооти дар давраи солҳои 2018-2022 ба истифода дода шуда ва сохтмонҳои нотамоми Душанбе, Хуҷанд ва Бухтарро санҷанд. Низом Мирзозода 2 август дар нишасти матбуотӣ гуфт: аз ҷониби комиссияи таъсисёфта 36 бинои навбунёди Бухтар, 26 бинои навбунёд дар шаҳри Хуҷанд аз санҷиш гузаронида шуда, тобоварии онҳо ба заминларза қаноатбахш арзёбӣ гардид. Ӯ теъдоди биноҳои дар Душанбе санҷидашударо зикр накард ва танҳо гуфт: ҳамаи биноҳои навбунёд дар Душанбе аз санҷиш гузаронида шуда ва ба заминларзаҳои шадид тобоваранд.